2 сол пеш ин кӯча серодам ва пур аз кормандони мақомоти амнияти буд. яке аз замин барои таҳқиқ тир мечинд, дигари фикр мекард ки чӣ гуна ба гурӯҳи мусаллаҳи тобеи Абдухалим Назарзода муяссар шуд ба кормандони милиса ҳамла кунанд. ҳоло ин кӯча дар наздикии фурудгоҳи Душанбе комилан тағйир ёфтааст. биноҳои қадимиро инҷо вайрон мекунанд то хонаҳои баландошонаи нав бисозанд. баъди ошуби Абдухалим Назарзода, муовини собиқи вазири дифои Тоҷикистон дар соли 2015 дар рӯзи 4 сентябр на танҳо ин кӯча, балки вазъи сиёсии кишвар ҳам фавқулода тағйир кард. маҳз баъди ҳамин ҳамла фаъолияти ҳизби Наҳзати Исломӣ, ягона ҳизби қонунии исломӣ дар тамоми қаламрави Осиёи Марказӣ мамнӯъ шуд. агарчи ин амал пештар шурӯъ шуда буд, пеш аз фаъолияти Назарзода, вале ин ошуби Назарзода ҳамин равандро бештар тезонд. баъзе раҳбарони ҳизбро ба зиндон андохтанд, теъдоде ҳам ба Аврупо фирор карданд. ошуби Абдухалим Назарзода камтар аз 2 ҳафта давом кард, вале дар маҷмӯъ аз ду тараф 39 нафар бо шумули кормандони амниятӣ кушта шуданд. мақомот мегӯянд ҳадафи ошуб табаддулоти давлатӣ буд. ошуб ба раҳбарии генерал Назарзода на танҳо ба сиёсати дохилии Тоҷикистон, балки ба сиёсати хориҷии кишвар таъсир гузошт. бо гузашти 2 сол аз ин ошуб, ҳукумати Тоҷикистон яке аз шарикони наздики худ Эронро ба ҳимоят аз терроризм ва бахусус аз Абдухалим Назарзода муттаҳам кард. иттиҳоме ки ҳукумати Тоҷикистон ба ғайр аз Покистон нисбат ба ҳеҷ кишвари дигар назадааст. вазорати умури дохилӣ моҳи гузашта филмеро аз тариқи телевизиони давлатӣ нашр кард ки дар он гуфта мешавад, Эрон дар замони ҷанги дохилӣ аз гурӯҳҳои мухталифи давлат ҳимоят мекард ва Абдухалим Назарзода яке аз онҳо буд. дар филм ошкоро Эронро ҳомии терроризм ном мебурданд. кӯчаи наздик дар фурудгоҳи Душанбе яке аз маҳаллаҳои ҳамла назар ба 2 соли пеш бисёр тағйир кардааст. сиёсати Тоҷикистон ҳам ки ҳоло дигар ҳизби мухолиф надорад ва ҳам муносибаташ бо яке аз шарикони деринаи сиёсӣ ва иқтисодияш яъне Эрон бисёр сард аст.